Салом, дӯстони азиз, умедворам, ки ҳама шумо хуб ҳастед, сиҳату саломат ҳастед. Шумо сиҳату саломат мегӯед, ки пишакчаи ман не хича ҷога кадистая камера. Охи, пишакчара ози ветеринарная клиника мебарем, прививка мемонем, паспорт мекунем. Ин, дӯстони азиз, барое ки гражданинай бояд, это личность всё-таки. Чӣ ном дора? Персик. Персик, талхай, персик кафида, чӣ гапа мега? Рафтем. Ассалому алайкум, бонувони азиз, хоҳарони меҳрубон, хуш омадем ба канали мо. Хоҳарони азиз, дар ин ҷо ман мехоҳам каме бо шумо ҳамсӯҳбат шавам. Ба давоми навори моро метавонем, ки тамошо кунем. Чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, ман тӯли шаш каталог мешавад, ки дар Фаберлик кор ва фаъолият мекунам. Дар ин муддат ман унвони старший директориро аллакай соҳиб шудагиам. Дар таги дасти ман директор ҳаст, старший вице-директор, вице-директор, старший лидеро, консултантҳо. Хулоси калом, командаи ма бисёр ҳам калон шуда истодааст. Хоҳарони бисёр дар таги дасти ма, дар командаи ма кор мекунанд. Мо хуш хурсандона, иншолло, ки ба қуллаҳои баланди Фаберлик ҳамроҳ мебароем. Ва имрӯз мехоҳам, ки дигар хоҳарони азизеро, ки то ба ҳол дар Фаберлик регистрация шудагӣ нестанд ва хоҳиши кор кардан дошта бошанд, онҳоро ба кор ба командаи худам таклиф кунам. Агар, хоҳарони азиз, шумо хоҳиши кор кардан дошта бошед, марҳамат, метавонед, ки дар рақамҳои дар болои экран буда, ки дар ватсапи ман нависен, занг занед. Ман, иншолло, ки шуморо регистрация мекунам. Регистрация ба обучение дар Фаберлик бесплатный. Роҳи кора меомӯзонам. Иншолло, ки дасти шуморо гирифта, мо дасти ба даст ба қуллаҳои баланди Фаберлик, ба қуллаҳои баланди орзуҳоямон мерасем. Хоҳарони азиз, ягон дудилагӣ накунед. Кори Фаберлик, Фаберлик ягон ширкати нав баромадагӣ нест, мисол, ки шумо нафаҳмед, надонед. 25 сола ки хича дар рӯи ҷаҳон гирифтагия Фаберлик. Ва аз пули Фаберлик, аз кори Фаберлик дигар хоҳарони ҳамзабони мо, дигар хоҳарони мусалмони мо хичона гирифтаестанд, соҳиби мошинҳои шахси худ шуданд, соҳиби хонаҳои шахси худ гардиданд, ки ин як фахри мост. Ва шумо ҳам аз ягон чиз камӣ надоред. Агар хоҳем, ки, хоҳарҷоно, ба орзуҳои дилтон расен, аз ягон чиз танқисӣ накашен, ба ягон кас муҳтоҷ набошен, марҳамат, биёен, ҳамроҳи мо кор мекунем. Кори Фаберлик бисёр ҳам кори қулай аст, бисёр ҳам кори удобный аст, гуфти русо. Мо дар хона нишаста ҳам аз уҳдаи корубори хонамон мебироем, ҳам аз уҳдаи нигоҳубини фарзандонмон мебироем ва ҳам дар Фаберлик кор карда як музди бисёр ҳам нағза ба даст меорем. Мо сатҳи зиндагии худмонро боз ҳам хубтар, боз ҳам беҳтар мекунем. Марҳамат, хоҳарҷоно, агар хоҳиши кор кардан дошта бошед, ҳамроҳи ман дар рақамҳои болои навор занг занед. Бо воситаи телефон ман ҳамаша шумода бо мухтасар мефаҳмонам. Иншолло, ки мо дасти ба даст ба қуллаҳои баланди зиндагӣ, ба қуллаҳои баланди Фаберлик, ба қуллаҳои баланди орзуҳоямон мерасем. Боқӣ дар амони Худои Таоло бошед, хоҳарони азиз. Дар ҳар куҷое ки бошед, навори моро то охир тамошо кунед ва бо мо бошед. Ина, дӯстони азиз, пишакмонро бурдесем, пишакмон гирифтестай. Ина, пишакмон талхакап шудай. Ина, дӯстони азиз, пишака нав харидем, бояд прививкаш кунем, бояд паспорт кунем, барое ки пишак бояд касал нашава. Пишак касал шава, пишак касал шава, баъд одамони касал мешаванд. Барои мика, дӯстони азиз, вот. Обязательно пишакот на прививках, не? Да, агар ягон кас бинависа, ки пишак ҳаромай, дӯстони азиз, не, пишак — это любимое животное пророка Мухаммеда. Ина, дӯстони азиз, барои мика. Пешакӣ мегум, ки гапа Да. Пешакӣ мегум, ки ами гапа наген. Ина, дӯстони азиз, пишако хубан на самом деле. Ну, после собак, пасай саго, конечно, хубан, саго не хубан, пишако не хубан. Инамтари, дӯстони азиз. Ина, дӯстони азиз, дадамон рафта переноска харӣ барои пишака, барое ки пишак ҷошда намешина, пишак хунук хӯрдай. Ина, дӯстони азиз, пишак талхакап шудай. Пишаки домашняя бывает? Пишаки домашняй, айхона баромадагӣ нестай, барое ки айхона намемоним баромада, барое ки ягон касал нашаванд, баъд моро бо касал накуна. Ина, дӯстони азиз, азиз, овардем пишакмона, ҳозир мерем. Давай. Ина, иҷодай, Сабрин. А где? На ветеринарная клиника. А, в подвал. Лапочка. Подвал да буша? Кубра. По-моему, нет, не здесь. Ну-ка, иди посмотри. Кубра, бби. Персик. Врач куҷои рафтая? Да. Тут надпись. М? На этой надпись была видна. Капсахай. Омадем, врач ждат кадести. Кати персик. Персик в шоке, да? Персик талхакав дай шафтолу. Чӣ ба талхакав мешавад? Хай метарса бичора. Ларсидестай. Ты боишься? Ох, я хона на бромада буша. Переноскаш наёфтакам? Дада. Охай ма заказ кадима вайберис оли наёмада. Не успели. Оплата наличными, Сабрина. У тебя нет А у меня налички? деньги на карте. Нет, 500 рублей только у меня. Тут явно не 500 рублей. Сколько ты думаешь? Чанд сумай? Ну давай ставим ставки. Как ты думаешь, сколько? Ман фикр мекунам, ки где там 2000 айда. Ну мы тоже фикр мекунем, где-то Ам 2000 суму метем кам шуда ба хиёлам барои пишака прививка кардан. Ну может, нет. Хай, не знаю. Надо было в интернете посмотреть. М? Тут так бумикно, да? Вообще бумикно. Ки. Чё? Ба иҷозаи омадем, тавба кардам. Тавба, тавба. Хай пишака гирифти бояд ухаживать по к ней. Ключи дай буду столшон. Хайнҷа мешинем, мехонем. Ҳай журналои модара чанд қаш як тамошо накардаем вообще. Хайнем ҷозе мешинем, тамошо Мы и мекунем. без журналов, скажи, модные, да? Да. Персик. Чанд кило? 2, 12, 2, 14. Вот так где-то. Так, ваше фамилия, имя, отчество. 97, 34. Сколько ему? 4 месяца? Ина дӯстони азиз, пишак мана проверка кардем. Гуфтан, пишак 100% созай. Бояд прививкаш кунем, ну, для профилактики. Бояд аввал глистогониш кунем, баъд прививкаш монем. Инамтари дӯстони азиз. Ина. Вообще, ты чизи ҳастан. Пинцета гирифтан, бичора как рыбок. У него на носике чуть-чуть что-то есть, его подщипали. Носик его. Ҳам қабақла ки аст, ки хаб када истодаи вообще. О. Бечоролям тоза кадисан во. Так, все, мы никуда не поедем? Нет, домой. Хона мерими. Эх, Магазин, магазин. вот да, у нас дома ничего нет. Хай, рафтем магазин. Ҷон шагарде майда бичи тоте дила оте. Ха, када места, э, вообще, амука хел пинсет қади биниша чизша канда, ничка нигоҳ кард. Вообще намеҷунба, амука пишаки баақлат. Ханеса би. Мега пишаки доза. Офат ба ҷонай, ошуби замонай, борик миёнай, якто ба ҷаҳонай, як нимаси Кӯлобай, як нимаси Кобул, ширин нигаҳаш нобай, дилу машғул, чашми сиёҳдор, ҷодугарона, бозуву китфу камараш чи рустамона, чашми сиёҳ дора, ҷодугарона, бозуву китфу камараш Прям чи очень люблю рустамона, ларсиди, ҳама рақс кун, майда бичи тоте дила оте тоте.